дар остонаи иди қурбон дар шаҳри Душанбе муваққатан барои қурбонӣ кардан забгоҳҳои вежа ташкил карда мешавад. дар ин бора дафтари матбуотии шаҳрдории пойтахт бо интишори намунаи қарори раиси шаҳр хабар дода навишт, ки дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе ҷойҳои вежаи забҳи чорво ташкил хоҳад шуд. дар ноҳияи Шоҳмансур 18 макони махсус оғоз аз кӯчаи Бадахшон 1 то Чиноро, дар ноҳияи Фирдавсӣ низ 18 макон аз ҷумла маҳаллаҳои Якачинор ва Равшангарон, дар Сино дар 34 ҷой ва дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар назди маҷмӯаи Байторӣ воқеъ дар хиёбони Ҳофиз Шерозӣ дар корхонаи замонавии забҳи чорвои Ёвар 11, воқеъ дар ҳудуди ноҳияи Рудакӣ ҷойҳои забҳи чорво ташкил мешавад. раисони ноҳияҳои шаҳри Душанбе раёсати рушди иқтисод ва савдо дар ҳамкорӣ бо корхонаи воҳиди давлатӣ оид ба истеҳсол, харид, захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалия дар шаҳри Душанбе, раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ дар шаҳри Душанбе, раёсати вазорати корҳои дохилӣ вазифадор шуданд барои пешгирии забҳи чорво дар ҷойҳои муқаррар нашуда чораҳои амалӣ андешанд. иди қурбон тибқи эълони Маркази исломии Тоҷикистон санаи 11 август таҷлил хоҳад шуд. дар ҳамин ҳол аз Кумитаи дини ҷумҳурӣ ба хабаргузории Азия Плюс гуфтанд, ки дар баъзе ноҳияҳои кишвар дар ҷашни иди қурбон рейдҳо мегузаронанд. вазифаи онҳо санҷиши андоза ва чӣ гуна оро дода шудани дастурхони идона дар хонаҳои сокинони кишвар аст. гуфта мешавад, шаҳрвандон қаблан огоҳ карда шуданд, ки дастурхонҳоро дар ид хоксорона ороста кунанд, вагарна онҳоро 5000 сомонӣ ҷарима интизор аст. қаблан зикр шуда буд, ки рӯи дастурхон бояд мева ва чанде аз навъҳои шириниҳои идона аз ҷумла чагалдак ва орзуқ гузошта шуда бошад. хушкмева ҳам гузоштан боке надорад, лекин набояд хеле зиёд бошад. ёдрас мекунем, ки мувофиқи меъёрҳои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, агар санаи иди расмӣ, ки дар он рӯзи истироҳат эълон шудааст, ба рӯзҳои истироҳат шанбе ё якшанбе рост ояд, рӯзи дигари корӣ ҳам рӯзи истироҳат мешавад. ҳамин тариқ имсол 3 рӯз пай дар пай 10, 11 ва 12 август рӯзҳои истироҳат мешаванд.